Салом алейкум. Я сюрпризи калон ташкил кардем барои шумора, барои подписчикҳо, барои мардуми тоҷик. Ин ҳамин красавицара розыгриш кунем. Главни призи мо ин ҳамин мошинай, якта iPhone X-ай, сета ноутбукай. салом алейкум дӯстони азиз, подписчикони канали Gold TJ ва мухлисони ашадии варзиш. Нахуст барномаи спорт аналитика. Дӯстон, бисёри шумо саволҳо медодем, барои чӣ варзишгарони тоҷик Instagram блогҳои худро надоранд. Мо рӯз якчанд варзишгарони тоҷикро ёфтем ки соҳиби Instagram худ ҳастанд, пешкаши шумо мекунемшон. Дар барномаи имрӯзаи мо 10 нафар варзишгари тоҷик ҳастанд ки соҳиби Instagram-ҳои худ ҳастанд, ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. Аз ҷои 10 то ба ҷои 1. Дар ҷои 10 Ахтам Назаров 1620 подписчик. Дар ҷои 9 Шеридин Боев 1951 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дар ҷои 8 Искандар Ҷалилов 2146 подписчик. Дар ҷои 7 Анвар Юнусов 3235 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дар ҷои 6 Дилшод Назаров 7177 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дар ҷои 5 Расул Боқиев 8251 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дар ҷои 4 Мавзуна Чориева 14500 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дар ҷои 3 Фатҳуллоев Фатҳулло 26700 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дар ҷои 2 Муин Ғафуров 34400 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дар ҷои 1 Давронов Нуруддин 37800 подписчик дорад дар Instagram-ош. Дӯстони азиз, ин буд 10 нафар варзишгари тоҷике ки соҳиби Instagram-ҳои худ буданд. Мо ёфтем, пешкаши шумо кардем. Аз шумо хоҳиш мекунем, агар кадом варзишгаре ки шумо мешиносед мо наёфтем дар барномамон, обязательно дар комментария бинависед ки дар барномаи оянда мо урам дохил кунем. Барои моро дастгирӣ кардан силкаи комментариявидагиа хабар бигирен. Дӯстон, дар канали Gold TJ подписатсия кунед ки хабарҳои нава пропускат накунед. Бошед, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Чао.